15 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Тошкент дар ҳошияи вохӯрии ҳафтуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ бо президенти ҷумҳурии Узбекистон муҳтарам Шавкат Мирзиёев мулоқот намуданд. дар вохӯрии вазъи кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои Тоҷикистону Узбекистон баррасӣ шуд. президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст ба роҳбари кишвари мизбон барои даъват ва истиқболи гарм изҳори сипос намуданд. аз рушди мунтазами муколамаи сиёсии байнидавлатӣ изҳори қаноат карда шуд. ба густариши ҳамкории тиҷоративу иқтисодӣ, истифодаи имкониятҳои соҳаҳои муҳими стратегӣ аз қабили энергетика, саноат, кишоварзӣ ва рушди робитаҳо дар самти технологияҳои инноватсионӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. бо ёдоварӣ аз афзоиши ҳаҷми гардиши молу маҳсулот миёни ду кишвар ки дар 9 моҳи соли равон ба зиёда аз $440 миллион амрикоӣ расидааст, таъкид гардид ки имконияти кофӣ барои боз ҳам афзун намудани ин нишондод мавҷуд аст. таҳкими ҳамкорӣ миёни минтақаҳо ва самараи назарраси он таъкид гардид. робитаҳои илмӣ, фарҳангӣ ва башарӣ дорои мавқеи хос дар муносибатҳои ду кишвар дониста шуд. таъмини амнияти минтақавӣ ва муборизаи муштараки кишварҳо бар зидди терроризм, экстремизм, тунгароии динӣ, ҷиноятҳои киберӣ ва қочоқи маводи мухаддир аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. ҳамчунин оид ба ҳамкории Тоҷикистон ва Узбекистон дар доираи Созмони Миллали Муттаҳид, Созмони ҳамкории Шанхай, Иттиҳоди давлатҳои мустақил ва вохӯриҳои машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ табодули афкор сурат гирифт.